сархати хабарҳо. исматулло абдуллозода раиси пешини фурудгоҳи душанбе ва ҳамроҳонаш аз боздошт раҳо шудаанд. дар кони бодом 8 қиморбозро дастгир карданд. путин имконияти бекор намудани низоми патентро дар русия тасдиқ кард. дуруд бинандаи азиз, нашри нави барномаи навиди ҳафтрӯза аз ёртиҷи мазури шумост. дар ин нашр шуморо бо муҳимтарин хабар ҳафтаи охир ошно месозем. бо шумо ҳастам Идибеки Саид аз Душанбе. исматулло абдуллозода раиси пешини фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе пас аз 4 моҳ 17 шабона рӯз дар боздошт будан рӯзи 17 сентябр раҳо шудааст. радиои озодӣ бо такя ба манбаъҳои худ менависад ки ҳамроҳи ӯ Аслиддин Меликзода муовини пешини ӯ дар фурудгоҳ, Муриддин Давлатов раҳбари пешини таъминоти фурудгоҳ ва Тағоюмурод Ҷуразода сармуҳосиби собиқи фурудгоҳ низ бо шарти берун рафтан аз маҳалли зист аз боздошт раҳо шуданд. ба иттилои манбаъ, онҳо барои ин 300 миллион сомонӣ баробар ба қариб 32 миллион доллар супурданд. радиои озодӣ аз қавли як манбаи худ ки ному вазифаашро махфӣ доштааст менависад ки чораи пешгирӣ аз ҳабс дар нисбат ба онҳо тағйир кардааст, вале парвандаашон қатъ нашудааст ва онҳо ваъда доданд ки беш аз 700 миллион сомонии дигар наздик 74 миллион долларро мепардозанд. исматулло абдуллозода раиси собиқи фурудгоҳи Душанбе 4 моҳ пеш бо гумони аз худ кардани беш аз 1 миллиард сомонӣ боздошт шуда буд. дар бораи ҷуброни зиён ва озодии шартии ин афрод мақомоти Тоҷикистон ҳанӯз расман хабар надоданд. исматулло абдуллозода аз соли 2016 раиси фурудгоҳи байналмилалии Душанбе буд. ба ҷои ӯ Зайнулло Шарифзода раиси фурудгоҳ таъин шуд. вазорати корҳои дохилии кишвар аз боздошти гурӯҳи 8 нафараи қиморбозон дар шаҳри Кони Бодом хабар дод. вазорати корҳои дохилӣ менависад ки ин гурӯҳ ба бозиҳои саргармкунандаи пешоварандаи хонавайронию ноумедӣ одат доштанд ва исми ҳамаи онро дар вебсайти худ нашр кард. ба иттилои ин ниҳод аз ҷониби ин гурӯҳ дар як чойхона қиморбозӣ ташкил карда шуда нисбати онҳо чораҳои таъсиррасонии ҳуқуқӣ татбиқ карда шудааст. ҳуқуқвайронкунандагон нишондод медиҳанд ки бори аввал нест ки давраи қиморбозӣ ташкил мешавад. макони баргузорӣ асосан чойхонаҳо интихоб шуда усули анъанавии бозӣ бо карта истифода мешудааст. шарҳ медиҳад манба. нисбати ин гурӯҳ тибқи моддаи 465 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб ва барои баррасӣ ба суд фиристода шудааст. сардори ҳизби Русияи бо адолат барои ҳақиқат Сергей Миронов аз натиҷаи мулоқоти роҳбарони фраксияҳои Думаи давлатӣ бо Владимир Путин рӯзи 18 сентябр изҳор дошт ки рӯзҳои наздик дар Русия низоми патентӣ барои муҳоҷирон аз байн бардошта ва ба ҷои он усули кор бо навбат ҷорӣ мегардад. ӯ гуфт ки умедвор аст қонун дар бораи бекор кардани низоми патентӣ барои муҳоҷирон аллакай дар ҷаласаи тирамоҳии Думаи давлатӣ қабул мешавад, менависад Настоящее время. Путин гуфт ки имкон дорад бекор кардани низоми патентиро барои муҳоҷирон дар Русия баррасӣ кунанд ки маънои қабули лоиҳаи қонунро дорад. ман умедворам ки аллакай дар ҷаласаи тирамоҳии Думаи давлатӣ қонуни мазкур ва баъдан низомномаҳои зерқонунӣ қабул хоҳанд шуд, гуфт Миронов ба рӯзноманигорон баъди мулоқот бо Путин. муфтии Тоҷикистон Саид Мукаррам Абдуқодирзода дар Қазоқистон медали фахрӣ гирифт. Қосим Ҷомарт Тоқаев президенти Қазоқистон ба Саид Мукаррам Абдуқодирзода раиси шӯрои уламо ва муфтии Тоҷикистон медали фахрӣ супорид. медали фахрӣ ба муфтии Тоҷикистон барои саҳми назарраст дар рушди муколамаи байни динҳо ва таҳкими сулҳ дар анҷумани 8-уми пешвоёни динҳои ҷаҳонӣ ва суннатӣ 17 сентябр дода шуд. хабар медиҳад дафтари раиси ҷумҳури Қазоқистон. ба иттилои шӯрои уламои кишвар, дар ин анҷуман беш аз 700 намоянда аз 60 кишвари дунё иштирок доштанд. муҳоҷират ба кишварҳои пешрафта бахусус Аврупо ва Кореяи Ҷанубӣ аз коргар забондонӣ ва малакаи корӣ талаб мекунад. агар мехоҳед малакаҳои касбиятонро рушд дода вобаста ба ёфтани ҷойи кор ва ё пеш аз сафар ба хориҷа машварат гиред. марказҳои касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар якчанд минтақаи Тоҷикистон курсҳои касбомӯзӣ ба талаботи бозори меҳнат ҷавобгӯро пешниҳод мекунад. курсҳо аз 2 ҳафта то 3 моҳ давом мекунанд ва комилан ройгон мебошанд. марказҳои касбомӯзӣ 21 курсро пешниҳод мекунад ва ҳамаи шаҳрвандони аз 16 сола боло метавонанд дар онҳо иштирок кунанд. хатмкунандагон соҳиби сертификатҳои байналмилалӣ мешаванд ва ба онҳо дар бозори дохилӣ ва хориҷӣ аз ҷумла Британияи Кабир, Олмон, Кореяи Ҷанубӣ ва Аморати Муттаҳидаи Араб ҷойи кор пешниҳод карда мешавад. ҳамаи хизматрасониҳо дар марказҳо дар доираи лоиҳаи беҳтарсозии малакаҳои касбомӯзӣ ва имкониятҳои бо кортаъминшавӣ Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ва Бонки Осиёи рушд пешниҳод мегарданд. рақамҳо барои тамос дар зери экранҳои шумо.
بیننده عزیز، این برنامه نوید 7 روز بود. با ما باشید و ما رو در شبکه‌های اجتماعی پیگیری نمایید. خیر.